ҳамдиёрон азиз, салом алейкум. 6 августи соли 2023 ва ман ба шумо нишон медиҳам дар ангур пайвандро чӣ хел мекунам. дар ҳамин вақт пайванд, чашмак пайванд, буғум пайванд, яъне ки ҳозир ман нишон медиҳам чӣ хел мекунам. бинед, мана ин ток, мана ин омадагӣ, ман инҷоша якта кардам аллакай, мана бинед. ҳамин буғум пайванди оддии мо, мана ин дарахти ток мебиёем. бинед, ҳаку ман одам надорам ки навор гирад. бинед, ман чӣ хел инҷа як кисача тайёр мекунам. аввал инҷа камтарак мегирам, баъд қисми болояшро мегирам, қисми болояшро меравем то кисачая мегирем. худам тоқа карсудем, як даста пайванд карсудем. мана ин шикаст, корчаи мо шикаст ва ин ҳам осос шуд. баъд мо ана ин буғумро ҳам хел гирифтем. дидед, буғумро мана инҷа бурида гирифтам ва буғумро дар инҷа ҷой мекунем. қисми поёни буғумро камтарак мана ранид мекунем, мана пӯсташро мегирем ки пӯст ба пӯст нақл биёяд ва дар инҷа ҷой мекунем. як даста ҳамин хел да ва мана хел ҷой мекунем ва ҳозир ман мепечонам. ҳаминро баъд мепечонем. баъди печондан ҳозир наворро нишон медиҳам давомашро. ана ҳамдиёрони азиз, мо пайванди буғум пайванди ангурро тамом кардем. дигар ягон кор намекунем. давомашро, яъне ки инҷашро намебурем, ин меистад. ҳамин пайванди мо бинед ки ин сабз аст. ҳамин сабз дар танаи ҳамин часпида пухта меистад то баҳор. баҳор мо аз инҷо мебурем, ана инҷо мебурем баҳор, ин худо хоҳад барг мекунад. инашам ҳамин хел. шумо агар аҳамият дода бошед, ин чӯби мо пухта аст қарибӣ, ин сабз, лекин дарунашро агар буред шумо кушоед, агар ҳоли сабз аст, меқапад. барои чӣ меқапад? барои ки ман таҷриба кардам соли гузашта, ангурои ман часпид. мана ҳамино то баҳор худо хоҳад нишон метиҳам, ман инҷо мебурам, ман баъд нишон метиҳам ба шумо ки ҳамин барг мекунад ё не. агар то баҳор ин часпад худо хоҳад, ин бо яххушагӣ ангур ҳам метиҳад. ана ҳамдиёрони азиз, ана мехалин ҳозир айни вақти пайвандкунии ангур аст. ман инҷа ангури пахта қанд кардам, рота тӯй бениҳоят ба мазза. дар паноҳи худо бошед, бо гурӯҳи ангурбабо бошед.